беморие ки имрӯз зиёда аз 3,9 миллион одамон гирифтори он шуданду ҷони зиёда аз 250 000 нафарро бурд. COVID-19 ё худ коронавирус, ки боиси ба таҳлука афтидани тамоми мардуми ҷаҳон шуд. Чӣ тавр худро бояд аз коронавирус ҳимоя кард? Ин вирус тариқи қатраҳои хурди обӣ аз шахси бемор ба дигарон мегузарад. Вирус тариқи даҳон, бинӣ ва чашм ба дохили инсон ворид мешаваду ва ин тариқ шахс ба беморӣ гирифтор шуда метавонад. ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ тавсия медиҳад ки тез дастонатонро бо собун ва ё маҳлули антисептикӣ бишӯед, зеро агар вирус дар дастони шумо бошад, пас маҳлул метавонад онро бикушад. тавсия дода мешавад ки бо дастонатон роҳатонро нарасед, бесабаб аз хона набароед, ҳангоми баромадан ниқобро фаромӯш насозед, аз одамон дар масофаи на кам аз 1,5 метр дуртар бошед, зеро ҳангоми атса ё сулфидани шахси бемор қатраҳои обӣ то ин масофа омада метавонад. ҳангоми дар транспортҳо нишастан, аз банкоматҳо пул гирифтан ва тамоми ҷисмҳое ки дар берунанд мерасед, дастонатонро зуд бо маҳлул тоза кунед. спирти 100% тавсия дода намешавад, зеро он метавонад ба пӯсти даст зарар расонад. беҳтараш маҳлули антисептикӣ тайёрро харидорӣ намоед ва истифода баред. дар хотир нигоҳ доред, ҳангоми ба қоидаҳои бехатарӣ риоя накардан, мо на фақат ҳаёти худро, ҳатто ҳаёти наздиконамонро низ дар хатар гузошта метавонем. ҳангоме ки дар худ таъби баланд, сулфаи хушк бо балғам, бемадорӣ, сӯзиши қафаси синаро мушоҳида кардед, зуд ба духтури маҳаллӣ муроҷиат намоед. хубтараш дар хона нишаста интизори духтур бошед. худро эҳтиёт кунед дӯстон, пешгирӣ беҳаст табобат аст.